дуруд ба шумо дӯстон ва тамошобинони СМТ онлайн. имрӯз 9 майи соли 2022 аст ва мо мехоҳем ки шуморо оиди ҳолати имрӯзаи қурби асъор огоҳ намоем. Ба канали мо обуна шуданро фаромӯш насозед. бонки миллӣ 100 евро баробар ба 1322 сомонӣ, 100 доллар баробар ба 1249 сомонӣ, 1000 рубли русӣ баробар ба 166 сомонӣ. алиф бонк 100 евро баробар ба 1270 сомонӣ, 100 доллар баробар ба 1190 сомонӣ, 1000 рубли русӣ баробар ба 167 сомонӣ. бонки эсхата 100 евро баробар ба 1260 сомонӣ, 100 доллар баробар ба 1190 сомонӣ, 1000 рубли русӣ баробар ба 167 сомонӣ. душанбе сити 100 евро баробар ба 1260 сомонӣ, 100 доллар баробар ба 1190 сомонӣ, 1000 рубли русӣ баробар ба 167 сомонӣ. амонат бонк 100 евро баробар ба 1222 сомонӣ, 100 евро баробар ба 1322 сомонӣ, 100 доллар баробар ба 1249 сомонӣ, 1000 рубли русӣ баробар ба 167 сомонӣ. орион бонк 100 евро баробар ба 1300 сомонӣ, 100 доллар баробар ба 1200 сомонӣ, 1000 рубли русӣ баробар ба 155 сомонӣ. спитамен бонк 100 евро баробар ба 1268 сомонӣ, 100 доллар баробар ба 1180 сомонӣ, 1000 рубли русӣ баробар ба 167 сомонӣ. коммерс бонк 100 евро баробар ба 1260 сомонӣ, 100 доллар баробар ба 1150 сомонӣ, 1000 рубли русӣ баробар ба 167 сомонӣ. бонки ҳумо 100 евро баробар ба 1330 сомонӣ, 100 доллар баробар ба 1240 сомонӣ, 1000 рубли русӣ баробар ба 160 сомонию 50 дирам. бонки имон интернешнл 100 евро баробар ба 1300 сомонӣ, 100 доллар баробар ба 1200 сомонӣ, 1000 рубли русӣ баробар ба 150 сомонӣ. бонки байналмилалӣ 100 евро баробар ба 1280 сомонӣ, 100 доллар баробар ба 1230 сомонӣ, 1000 рубли русӣ баробар ба 167 сомонӣ. аввалин бонки молиявии хурд 100 евро баробар ба 1310 сомонӣ, 100 доллар баробар ба 1220 сомонӣ, 1000 рубли русӣ баробар ба 167 сомонӣ. тавҳид бонк 100 евро баробар ба 1260 сомонӣ, 100 доллар баробар ба 1180 сомонӣ, 1000 рубли русӣ баробар ба 167 сомонӣ. бонки русия 100 евро баробар ба 7109 рубл, 100 доллар баробар ба 6738 рубл, 100 сомонӣ баробар ба 539,2 рубл. сбербонк 100 евро баробар ба
8227 рубл. $100 баробар ба 7739 рубл. 100 сомонӣ баробар ба 588.12 рубл. Тинькофф банк 100 евро баробар ба 8230 рубл. $100 баробар ба 7775 рубл. 100 сомонӣ баробар ба 539.12 рубл. ба ҳамаи шумо рӯзи хубу осударо хоҳонем. ба канали мо обуна шуда зангуларо пахш намоед то аз ҷолибтарин видеоҳои мо бохабар бошед ва дар қисмати шарҳ метавонед фикру дархостҳои хешро ба мо равон кунед. Инчунин дар канали мо видеоҳои нархи бозор, обу ҳаво ва топ 10-ро пайгир бошед. То рӯзи дигар, худо нигаҳдор.